буша мумкин нест. Каладам намезанем. На стойка, на парта. Мумкин нест. Контроль кардам, марҳамат. Задам мумкин нест. Теперь по чиз мекунем. Мегзаронем аз сини сол 12-13 сола партерда фақат греплинг кор мекунем. Удар надорад, зарба надорад. 16-17 сола фақат танада, корпус. Корпус ҳисоб ина. Ай гардам поём. Гарданда задам мумкин нест. Контроль, марҳамат. Контроль то ина. Инам хеле даст. Чиқидан мумкин нест. Задан хайр фаҳмидем. 12-13 сола ягон намуди болевой дар 13 сола. Гильотина мумкин нест. Гильотина 12-13 мумкин нест. Абсолютно. 12-13. Ба 12-13 янӯз ки дорам. Болевои даст. Выход на рычаг локтя. Даст полный розшир. Бой ман мешавад. Фаҳмидед? Абсолютно. Ба приёми мутлақа мумкин нест. Треугольника метавон кор кунӣ ки агар спортсмен брава, в принципе ничего. Но и то иҷада накапен мисол чизда у таптаб накарда. Иҷозатай ман кунад. Наген бате шумо гуфтен то холкунира и 12-13 солам. Шумо як чиз бифаҳмед ё оли кӯдакам. Ёрам аиб кадан дар кор нест. Худуш мешаи владачи. Шатал дар медана ки як месаҷ иҷа васта уже рефери нигоҳ мекунад. Ки уже якум движение кадагие, иш бардуште почазаниде, и уже нако. Ай гардан контроль марҳамат. И даст бояд қабидаги бошад, тай каш ина бросок, неки ина иш бросок и любой сини солда мумкин нест. Марҳамат писари хута бутапи без проблем. Пошта баҷо кадам мумкин нест. Просто инами давление инамиси мумкин нест. Просто дастшонагия и қазиҷа қидеста хаки основной судьё дахол дорад. Ами движение ши ба мумкин аст, ёки инаи уже мумкин аст. Хоб амиҷадам давление на шею нашавасини пеш инамира пеш телана. Вақти ушение кадеста диста баҷо кадести ти бон случай давление. Инамиҷа давление уже нест, барои ки хиди дустот хаҷи кадести ира пеш телана кадест хайма мешед мерад. Камера кадест. Ихем эмемада ихели гап нест, эмемада бал наметавад. Переводоит активно бошам. Айни замон дар Кумитаи Миллии Олимпӣ байни мураббиёни Федератсияи Таҷмав семинар оид ба қоидаҳои санъати муорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ баргузор гашта истодааст ки мо ба тамоми намояндаон ва мураббиёне ки дар ин мусобиқа шогирдони худро сафарбар кардаанд семинари доварӣ гузаронда истодаем ки онҳо тамом қоидау қонунҳои ин намудро байни кӯдакон омӯзонда истодаем ва айни замон бисёри мураббиё ки шогирдонашон дар ин ҷо баромад кардаанд аз қоидаҳо огоҳанд ва мураббиёне ки аз қоидаҳои кӯдакона огоҳ нестанд бо онҳо мо ин намудро сода ва шаффоф карда фаҳмонда истодаем. хотиррасон менамоем ки санаҳои 19, 20 ва 26-27 ноябр чемпионати шаҳри Душанбе, чемпионати кушоди шаҳри Душанбе оид ба санъати муорибаҳои омехта дар толори 55 комбат баргузор мегардад. Омад провалит кард, шава реси дига меравад. Нашава автоматически иҷоза. Вай, куҷо мефаҳмем акам мешавад ё намешавад, як агар Инҷа организационный момент аст. Инҷа мо ҳамин ҷоза дескай коллегия решат мекунад ҷоза. Дига ягон изменение намешавад, ва ҳамун реси дикашидагишон ҳамашон мусобиқа мезанад. Без кашида и ихтиёри шумо аст. Метонем тамайлиш, метонем балибос, агар уверен бошед. Ҳамидед?
Либосошона бародаро нигоҳ кунем, мо дин аз шунактарамде аю ин ҳамирӯзи пага бояд будузам ҷа либос медонем 450 та либос адуктан осон неста Смотри, ты говоришь, если то, что можно